ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони самонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 19 июли соли 2025 навор кардам баҳри шумо. Навори мошинҳо мешавад. Бениҳоят навори хуб аз ҳар гуна моделҳои автомобил ҳаст ки рӯи хотири комменти шумо комментария карден, мо пешкаш мекунем аз шумо як тамошо кардан, лайку обуна шудан, аз мо ёфтани автомобилҳои нағз. дӯстон, агар ки шумо дошта бошед хонаву мошина, замини квартира, молу маҳсулоту техника, метавонед ки барои савдо кардан, барои фурӯхтан дар WhatsApp мо муроҷиат кунед. мо мегирем бардоро дар YouTube канал рекламаш мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат савдош мекунед. шумо гап аз зиёд намекунем, мегзарем ба эълони якам. эълони якамо ки ба мо равон кардан, ака хуб бинем бардоро. дӯстони азизи Авто ТВ, ду таҷҳизотай муфид ва боэътимод барои устоии ҳунарманд ба фурӯш гузошта шудааст ки ҳамаш ҳолати корношоям нест бардоро, коршоям ва дар Москва дастрасай. ҳамаи бародармон тоҷикай. ҳамин дута аппарат ҳастай бардоро. якмаш компрессор барои компрессори барқии ҳавоӣ пуриқтидор бо шланг барои пошидани ранг, тозакунӣ ва истифодакунӣ. барои ҳамё дар кора бардоро. дуюм аппараташ бошад арраи мизӣ гардишкунанда, тарсовочная пила мега, тарсовочная пила барои буруши дақиқ ва аниқи чӯб, тахта фарқ надорад. медонед ки барои чӣ дар корай. идеали чоткая бардоро мошини нарх навоша ами ватсаки ки мондагиум занг бизанед шумо хутон маълумотҳои иловагира мега дар Москвай метро ба метро мақсад осон та айни ҳол ҳамира дастрас кардан. нарх навош бо худмон мега договор мекунем, яъне нархша нагуфтан кӯака агар интерес дошта бошен устои пеш бошен. агар шумо бардоро ҳамин ду таҷҳизот дар ҳолати хуб 100% коршоям аст, яъне ки кор мекунад. акамон харида истифодаш кардаи нав таракай корш бучида мехоҳад ки буфурӯшаш бо нархи арзонтар, чемай магазин гирифтан. бирен як проверкаш кунед дӯстон, агар соз боша бигирен. тоҷики хидмон, мардуми хидмонай. тамос тариқи WhatsApp, рақамҳои русӣ дар поён буд. эълон дуюм мегзарем. узри зиёд ки вақти зиёд шуморо гирифтам. ба фикрам Chevrolet Cruze дӯстон, айни ҳол дар шаҳри Душанбе. бовар кунед автомобил бениҳоят арзон, солш ҳам нав, мотори 1.6 Экотек дора, холи бензинай, мотор, коробка ходовой ҳамаш ништияк бардоро. коробкаш автоматика. нархи 60,000 сомонӣ. 60,000 сомонӣ то ҳамаи охирами соли нава, яъне ки ҳуҷҷат дора. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 902 22 33 82 да бардоро занг бизанед. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотори 1.6 Экотек автоматай. ҳуҷҷат гуфтесем ки дӯстон то соли нава, задагӣ, пусидагӣ, хароштагӣ надора. краскаш радной айхча, баллонҳо соз бардоро. танҳо мо мефурӯшемеш мега вариантҳои алиши надора. хоҳишмандам касоне ки харидор бошен, аз номи канали Авто ТВ шумо занг бизанед, бо шумо дар ягон сими дига арзон мекунам. ета ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. агар ҳамин навори ма ба шумо махбул шуда боша, аз аввал хоҳишмандам якта лайкора бизанед, дар канали Авто ТВ подписатсия кунед дӯстон. мошинаҳои хубу арзон ҳасти боша пешкаш мекунем. шумо тамошо кардан, харидорӣ кардан, мода боша як дона лайки шумо дарех ва обуна шудани шумо. хундаи санъата солаш 2004 аст, дар шаҳри Душанбе аст дӯстон. мотор 2.4 бензин ва газ, коробка бошад автоматика. ҳолати мошина хутун дида истодаин, айни ҳол краскаш сафед. 29000 сомонӣ нархи автомобил. тамос тариқи WhatsApp, турбина дора бо +и рақамҳои 901 77 11 18 да дӯстон занг бизанед. ҳуҷҷат надора гуфтамонтон. ба эълони чорум мегзарем. хундаи санъата айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. автомобилҳое ки ма мондем бардоро имрӯз ҳамаш аз шаҳри Душанбе, яъне солаш 1996, мотори 1.6,
бензини газ. Коробка бошад механика чихе ки хтон дида истодаин дӯстон. 14000 сомонӣ нархи автомобила гуфта истодаин хунда санатара. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 003 99 19 94. Документ надорад дӯстон, гуфтам онтон. Хулас ҳолати мошина хтон дида истодаин дар хона ховай барои ҳами аз тарафи дасти рост балони чапш бардоро камтарак скайчидагиай, яъне ки дамш баромардагиай. Автомобиле ки дар хона бисёр бад хокат бардоро хад ба хад чанг мезанаву вайрон мешавад. Ба элони панҷум мегзарем дӯстон. Элони панҷумон чие? Hyundai Elantra ки солаш 2003 аст. Коробка дӯстон автомат. ҳолат састани автомобила бинои хатон баҳо бутен ва фикру ақидатона хоҳишмандам дар комментария нависен. Дар душанбе солаш 2003 мотори 1.8 аст, турбодизел, ана бензин плюс газ, коробка автомат, 40000 сомонӣ нархи автомобил. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 908 08 боз 08 23 ҳатман метавонед ки шумо занг бизанед. Краскаш бардоро акхтон дида истодаен ки кор дора. Алиш ҳам меша бо опелҳое ки нав баромад ҳастанд. Коробкаш агар автомат боша муомилаи хуб ҳам дорад. Суроға шаҳри Душанбе. Нашоти ҳуҷҷатҳо хоҳишмандем боз як бор дехтон занг зада бипурсен. Ба элони шашум мегзарем дӯстон. Элони шашумон чие? Боз Hyundai Sonata чорни свет, ранге ки ҳавопаймо, яъне ки ранги самолёте бардоро. Дар Душанбе соли 2002 чорни свет, танаш покиза шиша, якта агар ира танировка кини дига ягон корш намонад. Дар шаҳри Душанбе 2002 сол мотори 1.8 танҳо газ дӯстон. Заводскои гази холӣ 40000 сомонӣ нархи автомобил. Коробка бошад механика, 4 дар бошад электропакет, 10 моҳи дига плюс ҳамаи ҳуҷҷат дора. Мотору коробка 100%. Салон кожа, 4 дараш электропакет гуфтесам бардоро. Задагӣ пусидагӣ варид ҳам надора. Савдо дар таги капот, яъне мега ки биёбин автомобил ранги самолётай. Мақсад фарқ надора. Занг бизане ҳам якада рақамҳои 900 рақамҳои 881 10 боз 10 25. Инак ба элони ҳафтум мегзарем. Дӯстон, бе ягон мамнуият, бе ягон изо кашидан, анам хел автомобилҳо бошад хоҳем ки шумо савдо кунед дар канали мо. Дар аввал ва ҳам охир рақамҳо мондагӣ, хоҳишмандам занг бизанед барои реклама кардан. Toyota Harrier бардоро дар шаҳри Душанбе аст. Солиш 1999. Моторш бардоро калонтар не, конкретни калонай. Моторш 3. Касоне ки такси бизанед агар покриват то намекунад, яъне холи бензин аст. Коробка бошад автоматика. Монитор дора бо плюс и дар дарунаш, кондитсионер, ҳамаш ях. 59900 сомонӣ, яъне ки 6000 сомонӣ гуфтасе. Рақамҳои 203 11 55 51 да занг бизанед мардоро. ҳуҷҷатҳо то моҳи октябр ҳаст. Утилизатсия ҳам дорад. Ба элони ҳаштум мегзарем. любителои Opel Astra F ҳам зиёд ҳастанд. Аз ҳар модели автомобил мондем ки шумо бардоро тамошо кунед. Хуб, Opel Astra F дар кузови универсал дар шаҳри Душанбе аст. Солиш 1995. Мотори 1.6 оддӣ обычни бардоро. Бензини газ аст. Коробка бошад механика. ҳолати машин состояниеша бардоро хатон бинен. Танаш ранги шиша. Мегӯй ки агар барасамаш машин мешкана. Хулас бардоро хароҷдагӣ надора. 23000 нархи автомобил. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 987 40 30 24. хуб, марҳамат, занг бизанед касоне ки хайрдор ҳастанд. срочно баъд савдош кунем, яъне ки маблағ дар кор шудааст. 23000 сомонӣ нархи автомобил. Ба элони нӯҳум мегзарем. ҳамин элони ҳаштум ба дӯстон хоҳишмандам фикри ақидатона кани дар комментария бинависонед. ҳамин автомобил дар нархаш арзанда буд ё ки не? хостам худмам ҳамира бидонам. Opel Astra F, яъне ки хеҷибе ки имрӯза ки ма пешкаштон мекунам бардор тамошо кайсен. дар шаҳри Душанбе солиш 1993. мотори 1.6, коробкаш механика, бензини холӣ аст. 25000 сомонӣ нархи хеҷибе ки гуфтасан. агар ки шумо бигӯед не мошинча камтарак чангш дега исуси якта моҳикаш мекунем плюс и бардоро тамом.
тамос тариқи WhatsApp. рақамҳои тисел ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка 938 84 15 69. хоҳишмандам занг бизанед. боқӣ монда маълумотро аз худи ака боз худатон дӯстон пурсон шавед. ба эълони даҳум мегзарем. инак якта мерседесча Benz C-класс ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе аст. соли 1994, мотори 1.8 аст, бензини газ, чорни свет, хуллас коробка бошад механика. 12094 соли Mercedes гуфтисем бардоро нарх намош, яъне тамос тариқи WhatsApp рақамҳои мегафон 979 44 46 44. занг бизанед, касе харидори ҳаққӣ бошад. агар ҳолати хуби техникӣ 1 сола ҳуҷҷат дорад, плюс ҳамаи утилизатсия дорад, мотору коробкаву хадавои иёш бошад 100%. чашкош ягон грамм варид надорад. аз аввал шумо да гуфтамонам бардоро, хулас агар ки дилтон дур бирава, не хел нестай. чашкош варид надорад. бардоро Мерседеса ҳайкардаги одам ростигап Мерседеса мешноса. дӯстон, ба охири барнома растем. яъне ки ба анҷом хоҳишмандам якта лайкҳои худтонро дареғ надорен, бизанен, дар канал подписатсия кунен. барои реклама кардани чунин автомобилҳо, хонаву мошина, замину, квартира фарқ надорад. Автотави ҳамвақт дар хизмати шумо ҳаст. дӯстон, ман ба шумо аз самими қалб ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне навори маро тамошо карден. ман аз ин бениҳоят миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.